омада ҳам қадамай сояи маи дардай дар рӯи ма маҳкамай неки меҳри ту пишти дардай зард мӯҳои форами ту ба ҷота намегира неки ягон мӯҳ зардам гард тамоми даньёра қадима дӯстдор ёфтӣ бугӯ ман номардай бугӯ ман номарди дӯстдор биёви қадима ҳақ дорӣ бугӯ ман номарди бугӯ ман номарди агар гирья диди қатима ҳақ дорӣ бугӯ ман номарди бугӯ ман номарди баъди рафтан тамбини бадима ҳақ дорӣ бугӯ ман номарди бугӯ ман номарди қатъи набошум рӯзои сангинда ҳақ дорӣ бугӯ ман номарди дар қатра қатра ай шодӣ оби дидата нарезм ҳатто бад буда хоби дидата дур нашида ёду ба ҷош ханда накардӣ ҳақ дорӣ бугӯй номардӣ бирай нагардӣ кӯдаки бериш лезва харид номад рӯи даст маю кӯдак решдор шида неки номад ойлamaста кӯдаки камбағали газет фурӯши будка ҳози дар дига ҳаётай ӯ ҳаёта буд кадрепош мерафт дамерса ҳози худиш дамерса фикри ҳаёта зиндагиш дига шида якчи места номи ты қатъияму ваъдае ки датты карда биё агар ки накард бад бугӯша номарда чанд қа сол гузашт ки ма ва ты надидем якдигара чанд қаши нагуфтем мираненко тоқа дига нара даврои барот мезадам чанд сата ягувара бад пиён миёмам хабка нагу мақсадта мара ты ҷи дошиди майли хиёнат карди майли неки биё бо қабулут накам бугӯ номарди ты хона вайрон шиди мегӯи фикри худша дора омаданат як сабаб ҳар гил бӯи худша дора дар қатра қатра ай шодӣ оби дидата нарезм ҳатто бад буда хоби дидата дур нашида ёду ба ҷош ханда накардӣ ҳақ дорӣ бугӯй